Ба назари шумо зан метавонад кӯҳкан бошад ё зери замин нақб канад ё дар корхонаи истеҳсоли маводи кимиёвӣ кор кунад? Агар посухи шумо не аст, чаро? Агар гуфтед наметавонад, зарар дорад, пас боз суол пайдо мешавад. Магар ба мардон зарар надорад? Солҳост, ки ҳамин баҳс дар Тоҷикистон миёни ҳомиёни ҳуқуқи занон ва мақомот идома дорад. 6 моҳ пеш дубора рӯ зад. Салом ба бинандаи азизи «Салом, хоҳар». Баҳси барномаи имрӯзи мо ҳам ҳамин аст. Чаро Тоҷикистон ҷалби занонро ба 194 навъи кор манъ кардааст? Хай, ёд гирифтагим, уже корда омӯхта шидагим. Занонро истифода бурдан ҳоло мумкин нест дар онҷо. Онҷо шароиташ вазнин, хатарнок, зараровар. Бо ин навор ва бо шеваи осон ҳуқуқшиносони дафтари озодиҳои шаҳрвандӣ чанд моҳ пеш ба занону духтарон хабар доданд, ки акнун ҳақ доранд мисли мардон, масалан, мошинҳои гаронвазну боркашро идора кунанд ё баъзе аз корҳоеро кунанд, ки қаблан иҷоза надоштанд. Аммо ҳомиёни ҳуқуқ мегӯянд, ин кофӣ нест ва бояд занон иҷоза дошта бошанд, ки ҳар кору касберо, ки дилашон мехоҳад, анҷом диҳанд. Ин ҳам рӯйхати корҳоест, ки ба таъкиди мақомоти Тоҷикистон барои занон вазнину хатарноканд. Ҳукумати ин кишвар соли 2017 рӯйхати корҳои мамнӯъ барои занонро таҳия ва тасдиқ кард. Рӯйхат аз 334 навъи кору ихтисос иборат буд. Чунин феҳрасти корҳои мамнӯъ барои занон дар кишварҳои дигари Осиёи Марказӣ ҳам ҳаст. Ҷомеаи шаҳрвандӣ ва созмонҳои байналмилалӣ гуфтаанд, ки ин кор зери по кардани ҳуқуқи занон аст ва аз ҳукумати Тоҷикистон хостанд, феҳрастро беэътибор кунад. Моҳи декабри соли 2023 ҳукумат феҳрастро ислоҳ кард ва 140 корро аз он берун кард, вале эътибораш барҷой аст. Анвое аз корҳои кишоварзӣ ё баъзе аз корҳо дар замин ҳам аз корҳои мамнӯъ барои занон буд. Аммо худатон ҳам мебинед, ки зиндагӣ занонро водор мекунад тамоми навъи корро кунанд. Махсусан бисёре аз корҳои вазнин дар заминро дар кишвар занон бар дӯш доранд. Як намунаи онро дар ин гузориш ҳамроҳ мебинем. Кор дар ҳавои соф ва манзараи зебо, коре ки дар назар сабуку осон менамояд, аммо чунин нест ва музди зиёд ҳам надорад. Ин ҷо фақат бонувон заҳмат мекашанд, чун мардон ҳам аз кори сахти киштукор ва деҳқонӣ мегурезанд. Корашонро Хайрӣ Гулматова назорат мекунад. Ӯ гурӯҳе аз занони деҳаи Саргазони Данғараро ҷамъ овардааст ва аз хоҷагиҳои деҳқониву корфармоёни дигар фармоиш мегиранд. Худи бонувон кор дар киштзорро на сахт, балки муфид мешуморанд. Ду рӯза меём, барои тарбузшинонӣ меоем. Шукрона, апай Хайр қати меоем. Барои саломатимон хубай, барои зиндагимон. Фасли баҳор, ки ҳаво дар Тоҷикистон зиёд наметасфад, кор барои занон назар ба тобистони тафсони тоқатфарсо андаке сабук аст. Дар деҳоти кишвар, ки кор кам аст, барои занон фақат кори сахти киштзор мемонад. Яхе занока ҳаста, ки дар зиндагӣ азоб кашидагиам, бо яхе мисол мардакошон Россия мерава, меоя, сум ждать, сума чӣ карда ёфтан қиин буд. Ба ма ёра худамда ҷалб карда, адир оварда, ҳама корро сар кардем. Инҷо агар тарбуз кишт кунанд, рӯзи баъд дар ҷои дигаре калан мезананд. Аз ҳеҷ кор ҳам ҳазар намекунанд ва аз субҳ то шом заҳмат мекашанд. Муҳим барояшон он аст, ки бекор намонанд ва музди корашонро бигиранд. Дарахтшинонӣ, мисол, ина тарбузкорӣ, пахта, ҳам хеле корҳоро анҷом додан мегирем. Теплица, парнико, зимистонда парникода кор мекунем. Саҳар мебуроем, бега меравем. Заминдор пули роҳ ва мошинро мепардозад, хӯроки нисфи рӯзиашонро ҳам омода мекунаду сари замин меорад. Мегӯянд, ки дигар аз ҳеҷ коре наметарсанд. Хай, ёд гирифтагим, уже корда омӯхта шидагим. Кор карда, кор карда, уже ёд гирифтагим, кормон мешава, шукрона. Корфармоён ва ё соҳибони хоҷагиҳо ҳам аз коре, ки ин дастаи бонувон анҷом медиҳанд, қонеъ ва хурсанданд. Эътироф мекунанд, ки самараи корашон беҳтар аз кори мардон аст. 4 сола қатима кор киста, ҳам палак мекунем, баъди палак пахта мекунем, чобуқ мея қати занако, 15-16 нафар кор киста. Хушун хушуа сари вақт мея, чобуқ мекунам, палак мона сари вақт мешинам, шуай маошошона сари вақт метам. Занако хушрӯ кор мекунанд, чемай марда. Дар Тоҷикистон, ки иқтисоди умдатан кишоварзӣ дорад, бештар аз 54% онҳое, ки дар киштзору саҳро кор мекунанд, занон ҳастанд. Бо афзоиши муҳоҷирати кории мардон ҳам занон барои таъмини хонаводаву фарзандон омодаанд ҳар кори сахту заҳматталабро анҷом бидиҳанд. Тақрибан нисфи аҳолии Тоҷикистонро занон ташкил медиҳанд. Ба бовари мақомот, иҷрои 194 кор, аз ҷумла кашидани бори вазнин, кор барои истихроҷи маъдан ба сиҳатии занон зарар доранд ва бинобар ин манъ карда шудаанд. Акобир Қурбонов, як масъули иттифоқҳои касабаи мустақили Тоҷикистон, мегӯяд, гурӯҳи корие баъди таҳқиқ чунин хулоса кардаанд. Бисёре 194 намуди кор занҳоро истифода бурдан ҳоло мумкин нест. Дар онҷо инҷо шароиташ вазнин, хатарнок, зараровар ва дар оянда ба саломатии зан, зан оянда модар, ояндаи миллат, саломатии зан барои мо пеш аз ҳама меистад. Аммо Кумитаи маҳви табъиз ва хушунат бар зидди занони Созмони Милали Муттаҳид дар гузориши ахири худ ин маҳдудиятро табъиз алайҳи занон номидааст. Ба мақомоти Тоҷикистон тавсия додаанд, ки бо фароҳам кардани шароити бехатари кор барои занон бигзоранд, то занон корҳои дилхоҳашонро анҷом диҳанд. Этот список может считаться дискриминационным и необоснованным, потому что он закрывает доступ женщин к рынку труда, к выбору профессии. Ҳуқуқшиносони дафтари озодиҳои шаҳрвандӣ ҳам бо таҳияву нашри навору таҳлилҳо аз рӯйхати корҳои мамнӯи занон изҳори нигаронӣ карда, ба зарурати бекор кардани он таъкид кардаанд. Дар як суҳбат аз ҳуқуқшиноси ин созмон Шоҳсанам Шодиева, ки таҳлили фарогире дар ин бора дорад, аввал пурсидем, ки чаро беэътибор кардани ин рӯйхат дар Тоҷикистон муҳим аст. Бо пурра бекор намудани ин рӯйхат мо якчанд муваффақиятҳоро ба даст мебиёрем. Занҳо устувории молиявиро ба даст меоранд. Онҳо метавонанд озодона дар ҳама намуди касбу кор дар соҳаҳои гуногун фаъолият намоянд ва даромади бештар ба даст биёранд. Ин албатта осебпазирии иқтисодии занро камтар мекунад, сатҳашро пасттар мекунад ва занҳое, ки мисол кор ёфта наметавонистанд бо сабаби кам будани ҷойҳои кории холӣ, онҳо метавонанд, ки омӯзиш гирифта ба ҳамин корҳо машғул шаванд. Бархе, масалан, манъи кори вазнинро баръакс ба фоидаи худи занон арзёбӣ мекунанд ва мегӯянд, воқеан иҷрои баъзе корҳо барои онҳо мушкил ва зиёновар аст. Албатта, бархе аз ин корҳо дар ҳақиқат бо характери зарарнокӣ ва вазниниашон ба организми инсон зарар доранд. Лекин ин на танҳо ба организми занҳо, балки метавонад ба организми мард низ зарари худро расонад. Нигаронии мо дар вақти таҳлилҳо бештар дар он буд, ки занон аз ҳуқуқи худ наметавонистанд истифода баранд, яъне онҳо озодона наметавонанд касби худро интихоб намоянд, дар ҳоле ки Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам ба зан, ҳам ба мард кафолат додааст, ки онҳо озодона метавонанд касбу корро интихоб намоянд, фаъолияти иқтисодиро ба роҳ монанд. Лекин занҳо бо ақидае, ки ин касбу кор барои занҳо нест ё ин ки барои занҳо манъ шудааст, ҳатто ба ҳамон соҳаҳое, ки дар ин рӯйхат нишон дода шуда буданд, онҳо наметавонистанд, ки корро оғоз намоянд. Ба назари шумо, кор мардонаву занона мешавад? Ҷудо намудани кор ба мардона ва кори занона ба сегрегатсияи бозори меҳнат оварда мерасонад, ки дар оянда метавонад бозори меҳнатро ноустувор кунад ва ин барои иқтисоди кишвар, барои рушди иқтисодиёти давлат на он қадар хуб аст. Созмони дафтари озодиҳои шаҳрвандӣ солҳои 2022-2023 таҷрибаи кишварҳои дигарро дар масъалаи аз байн бурдани маҳдудият дар кори занон омӯхта буд. Дар кишварҳои дигар, аз ҷумла ҳамсоя кишварҳои мо, вазъ чӣ тавр аст? Чунин намуди рӯйхатҳо дар бештари кишварҳои собиқ Иттиҳоди Шӯравӣ ҷорӣ карда шуда буданд ва миқдори гуногуни маҳдудиятҳоро дар бар мегирифтанд. Мисол, дар Тоҷикистон 334, дар Қирғизистон беш аз 400 маҳдудият дар ин рӯйхат буд ва ҳар яке онҳо аз якдигар албатта фарқ мекунанд. Гуфта метавонам, ки Қазоқистон соли 2019 бо фармони президент ин рӯйхат дар Қазоқистон пурра бекор карда шуд. Пас аз ин дигар кишварҳои Осиёи Миёна низ аллакай назари худро ба ин рӯйхат дигар карданд ва Қирғизистон низ якчанд намуд барномаҳо барои аз нав дида баромадан ва бекор кардани ин рӯйхат аллакай ҷорӣ кардааст. Дар Узбекистон бошад, ин рӯйхат соли 2019 бекор карда шуд, лекин пас боз характери тавсиявӣ ба он дода шуд. Дар дигар кишварҳо бошад, Молдова ва Озарбойҷан, ин рӯйхат аллакай бекор шудааст. Дар Федератсияи Русия бошад, ин рӯйхат кӯтоҳ карда шудааст. Албатта, тибқи стандартҳои байналмилалӣ чунин рӯйхатҳо бояд умуман вуҷуд надошта бошанд ва ҳамаи маҳдудиятҳоро стандартҳои байналмилалӣ танҳо барои занони ҳомиладор ва заноне, ки кӯдаки ба кӯдакашон бояд шир диҳанд, барои онҳо бархе аз маҳдудиятҳоро ҷорӣ карданд. Лекин дигар занҳо метавонанд озодона аз ҳуқуқи худ истифода бурда, бояд касби худро озодона интихоб намоянд. Мо то ин лаҳза дар барнома дар бораи манъи иҷрои баъзе аз корҳои вазнин барои занон суҳбат мекардем. Аммо агар дар маҷмӯъ бубинем, то куҷо ҳуқуқҳои дигари занон дар коргоҳҳо риоя мешаванд ва бештар кадом ҳуқуқи онҳо нақз мегардад? Тибқи мушоҳидаҳо, занҳо аллакай фаъолона аз ҳуқуқҳои меҳнатии худ дар корхонаҳо истифода мебаранд. Занон озодона ба рухсатии меҳнатии ҳарсолаи пардохтшаванда мебароянд ва инчунин ба рухсатии ҳомиладорӣ, таваллуд ва нигоҳубини кӯдак низ баромада маблағи онро мегиранд. Ва инчунин мақомотҳо низ доим назорат мебаранд, ки занҳое, ки ба рухсатӣ мебароянд, ҳуқуқи гирифтани маблағи рухсатиро, аз ин ҳуқуқ аз ҷониби корхонаҳо чӣ хел риоя мешавад. Ва занон низ барои риоя шудани ҳуқуқҳои худ ба мақомотҳои давлатӣ муроҷиат мекунанд дар ҳолати вайрон гардидани ҳуқуқҳои меҳнатӣ. Мисол, дар ҳолати ноадолатона ба кор қабул накардани зан вобаста ба ҳомиладор будани зан ё ин ки вобаста ба вазъи оилавии ӯ ва ё ин ки стереотипҳои мавҷуд ҳастанд, ки ин кор барои ту нест, мешавад ҳолатҳое, ки занонро ҳуқуқҳои онҳоро корхонаҳо ё ин ки корхонаҳое, ки фаъолияти ғайрирасмиро иҷро мекунанд, ҳуқуқҳои занонро вайрон мекунанд. Занҳо вобаста ба ин масъалаҳо ба мақомотҳои дахлдор муроҷиат мекунанд ва аз ҳуқуқи худ истифода мебаранд. Лекин вақте ки мо дар бораи корҳои манъшуда ё ин ки корҳое, ки бештар ба ақидаи мардон ё ин ки аҳолӣ корҳои мардона ҳастанд, занҳо шикоят намекунанд, вақте ки онҳоро ба кор қабул намекунанд. Занҳо низ ҳамин стереотипҳоро мутаассифона қабул кардагӣ ҳастанд ва ҷуръат намекунанд, ки барои ҳуқуқҳои дигари конститутсионии худ мубориза баранд. Масалан, як нигаронии дигаре, ки шунида мешавад, ин нобаробарӣ дар пардохти ҳаққи заҳмат аст. Агарчи тибқи қонун баробар аст, аммо пажӯҳишҳо маълум кардаанд, ки маоши миёнаи мардон бештар аз занон аст. Масалан, як таҳқиқот муайян кардааст, ки даромади занон беш аз 4 маротиба аз мардон камтар аст ва тибқи ҳамин таҳлил даромади тахминии мардон дар соли 2019 ба 6427 доллар ва аз занон ба 1440 доллар баробар будааст. Оё аз нигоҳи шумо ин мушкил ҷой дорад ва қонун дар ин маврид чӣ мегӯяд? Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар санадҳо, Кодекси меҳнати Ҷумҳурии Тоҷикистон, дигар санадҳои меъёри ҳуқуқӣ барои ҳам занон ва ҳам мардон ҳуқуқи гирифтани маоши баробар барои кори якхела, яъне агар кор якхел бошад, бояд музди меҳнат низ барои он ҳам барои занон ва ҳам барои мардон бояд якхел бошад. Лекин дар ҳамин қисмати таҳлили гузаронидашуда маълум гардид, ки бештар дар бозори меҳнати ғайрирасмӣ, яъне мардикорбозорҳо, занҳо барои кори иҷро кардаашон маблағи камтар мегиранд, мардон бошанд зиёдтар. Лекин онҳо як меъёри корро иҷро мекунанд. Яъне ҳамон хишткашониро ҳам мард як рӯз 7 соат, 8 соат агар ки хишткашонӣ кунад, зан низ ҳамин қадар кор мекунад. Лекин барои мардон агар 200 сомон диҳанд, барои занҳо 100 сомон медиҳанд, 50% ҳамин маблағро медиҳанд. Ва мутаассифона занон бештар инчунин ба ҳолатҳое дучор мешаванд, ки умуман онҳоро ба онҳо пул намедиҳанд. Ин хел ҳолатҳо низ дар таҳлил буданд ва агар ки мисол корфармо мард бошад, ба онҳо хеле кам пул додааст ё ин ки барои кори иҷро шудааш ба зан пул надодааст. Ин хел ҳолатҳо низ мо мушоҳида намудем. Дар сурати мушоҳидаи нобаробарӣ ё нақси ҳуқуқ дар ҷои кор ва умуман дар ҳар ҷои дигар занон бояд ба куҷо ва чӣ гуна муроҷиат кунанд? Кодекси меҳнати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар санадҳои меъёрии ҳуқуқии Ҷумҳурии Тоҷикистон хеле зиёд аз ҷониби ҳуқуқшиносон таҳлил карда шудаанд ва баҳои хуби таҳлили ҳуқуқиро гирифтаанд. Яъне дар кодекс бештари ҳуқуқҳои занон дарҷ гардидаанд ва бештари ҳуқуқҳо ва механизмҳое ки занон аз онҳо метавонанд истифода баранд дар ҳолати дучор шудан ба нобаробарӣ ё ин ки риоя нагардидани ягон ҳуқуқи дигари меҳнатиашон, метавонанд аз бештари механизмҳо истифода баранд. Судҳо метавонанд аризаро аз кормандон қабул кунанд, кормандон метавонанд ба прокуратура муроҷиат намоянд, ба хадамоти назорат ва танзими меҳнат метавонанд муроҷиат кунанд, ба иттифоқҳои касаба метавонанд муроҷиат кунанд. Лекин ҳар як корманд пеш аз ҳама бояд бо ариза аввал ба худи коргоҳ муроҷиат намояд, чунки агар ҳуқуқи ӯ дар корхона вайрон гардида бошад, ӯ аввал ариза ба худи ҳамон корхона пешниҳод менамояд. Дар ҳолати ба назар нагирифтан, вокуниш нишон надодан ба аризаи корманд, корманд метавонад ки ба дигар механизмҳои ҳимояи ҳуқуқи меҳнатӣ, ки ман онҳоро аллакай номбар кардам, метавонад муроҷиат намояд. Ташаккур аз Шоҳсанам Шодиева, ҳуқуқшиноси тоҷик, ки дар бораи баҳси кори мумкину номумкин барои занон суҳбат кард ва барои ҳимоя аз ҳуқуқи кории худ ба бонувон машваратҳо ҳам дод. Умедворем ин суҳбатҳо ба нафъи шумо буд ва барои табъизу нақс нашудани ҳуқуқи шумо дар ҷои кор ё ҳар ҷои дигар кӯмак хоҳад кард. Дар барномаҳои ояндаи Салом хоҳар ҳам мо кӯшиш мекунем бо даъвати занону духтарон аз бахшу соҳаҳои мухталиф ба суолҳои муҳими шумо посух бигирем ва мавзӯъҳоеро матраҳ кунем, ки шумо аз он чизе барои худ гирифта битавонед. Агар барномаи мо барои ҳалли кадом як масъалаи нофаҳмо барои шумо заррае кӯмак кард ё тавонистед аз Салом хоҳар ба ягон саволи беҷавоби худ посух бигиред, мо хушҳолем. Пешниҳоду назарҳои худро ҳам дариғ надоред ва ба мо нависед. То мулоқоти дигар, рӯзу рӯзгоратон хуш.